Салому алейкум дӯстон. Клиентое ки сатин мепурсанд марҳамат сатинои арзон ай 10 сум болос ай 10 сум сар мешавад то 50 сомона доставка ба ҳама ҷоро дорам. Номерои телефоншон дар рӯи экран мондагем. Адрес бозори Корғон, дарвозаи пожарка рост меоед, дасти рост мегардед, чорум қатори 166 дукон. Дӯстон, доставка ба ҳама ҷоро доранд. Касе ки кӯпачаам хеле тайёр кардан беҳтарин материали сатиношон баршон ай 1.60 то 2.5 метр аст. Беҳад материалшон материали нағз, пахтаи тозаан. Доставка ба ҳама ҷоро доранд. Адресҳо бозори Корғон. Касе ки бо адреса намеояд бо занг занед, ёки доставкатон мекунанд, ёки ай пеш меояд. Вибрашон беҳад вибри калоне. Боди хат тамошо кунед. Агар ай тарафи Корғон сити биёед, рияди широки рияди хитёббозор мешавад. Хитёббозор нарафта дасти чап мегардед 166 дукон. Дӯстон, заказ кардаем бошед, номерошон ҳастаи лайк, подписатсиро фаромӯш накунед. Пешакияматон дар раҳмат.